ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони Самураи Сауду ТВ. Дӯстони азиз, ҳамин навори имрӯза мо 10 дона Мерседес қабул кардем. Мерседесҳои арзон ва камтар қиматҳо масай тамошош кунед. Кадомаш маъқул мешава, занг бизад субишта барои ширина бихараш. Агар дар шумо заминҳо боша, Мерседесҳо боша, хонаҳо, мошино, квартираҳо боша, агар имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо ҳастай, видео кунед, хонаи, мошинаи маълумоташ рӯиш кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯза мо рости фақат Мерседесҳои арзон ам 15-20 ҳазор сар мешавад то 100 ҳазор сомонӣ. Тамошо кунед. ҳатман амин наворда якта лайки бепула биза шербача дар канали Савдо ТВ подписатсия ки бовар дорам ягон хонаҳай, мошинаи, ягон замини арзонаи ба қаб мекунӣ. Навар имрӯза набоша, ага рӯзи дигара иншоалло миёбӣ. Худо хоҳад дар комментария бинависед кадом мошинаро навор кунед, эълона сар мекунем. Мегзарем ба якумин Мерседеси фурӯшӣ. Мерседес сечка простой элеганс ки меганша, солаш 1994 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 38 ҳазор сум меган ба суми тоҷикӣ, бо муомила ҳам дора шербачаҳо. Газ евро 4 плюс бензин, авиомотор 1.8 коробкаш механика, ҳуҷҷатҳошам то моҳи ноябра ҳастай. Масъалаи краскашам камбуд надорад. Дасти рақамош 907 ёки бахшиш 907 WhatsApp ёки 987 дастида занг мезанед, маслиҳат мекунед аз номи канали Савдо ТВ бо арзонтон мекунанд. Адуши марамат нашоти ҳар як мошино бо худотон маслиҳат кунед. Худо хоҳад маъқул ки боша, рафта харидориш мекунед. Масъалаи сечка қатӣ нагуфтем ки мақсад алиши масъалаша қайд накардем. худотон бо пешниҳод кунед, можбит дошта бошад. Хел ба сум 38 ҳазор сум бо муомилаи хубам мекунаш. марамат зангза маслиҳат кунед. мегзарем ба дуюм сечкаи фурӯшӣ. Мерседес Бенз C-класс ҳастай ки солаш 1997 сол 55 ҳазор сум меган, номеро транзит. Краска тоза, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Авиомотор 1.8 механикай, бензини холӣ қатӣ ҳаракат мекунад. Краска сафед, бениҳоят тоза хушрӯ. Дискочаҳои фасонзагӣ, состояние мошин хубай. 4 баллон пачка, краска тозаҳакай, номерош транзитай, кондитсионер дорам. Варианти алиши боша мебинем. Кемри Lexus болош сум метемега. мақсад ки бачаҳо маслиҳат мекунанд, ба маслиҳат алишам мешудай. ба нарх 55 ҳазор сомонӣ бо муомила ҳам дорад. харидори аниқ бошен. марама рақамҳои 113 39 39 39 занг бизанен, рафта мошинаи пеш бинен, баъд савдош кунен. мегзарем ба сеюм Мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Бенз V124 ҳастай ки дар кузуфи 124. ака тамошош кунед шербачаҳо. солаш 1995 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша мега 41100 сомонӣ бо муомила ҳам дорам. Бензин, газ, мотор 2, коробкаш механика. утилизатсия нав, техосмотр нав, краска нав, моторш зур. хоб зур кор мекунад. хулас мошин полоборотай, сентр замок, багаж магаж ҳамаш тата-треза, электропакет, пусидаги умуман надорад. мошин мақсад камтар хобид, мақсад гирифташа созиш кардан. ба ҳам хотир камакак овоз пайдо кард мега. бо маълумоти пурраша оиди ами кузов 124 ами рақамҳои 902 занг мезаненда маслиҳат мекунед, мегирен шербачаҳо. марама зангза муомила кунед. мегзарем ба чорум Мерседеси фурӯшӣ. бачаҳо лайкҳо разанед, конкретни адушида фақат. Мерседес Бенз C-класс ҳастай ки солаш 1998 солай. дар комментария ҳозир нависен ки навори бадина кадом маркаи мошинора зубор наворш кунем. Lexus бисёр боша Lexus, Nexi боша Nexi, кадом марка боша мақсад нигоҳ мекунем комментария. нашоти Мерседес C-класс 1998 сол дар ноҳияи Қубодиён қарор дорад. 60 ҳазор сомонӣ меган.
газ плюс бензин, мотор 1.8, коробкаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. савдо мешавад бо нархи 60000 сомонӣ. рақамони 34 53 53 97 занг занед. аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед. бо муомила хуб ҳамроҳи шумо мекунам. бародари азиз, қабл аз ки лайкҳоро занед, дар канали мо подписатсия кунед. бачаҳо, бовар дорем ягон мошини хонаи арзон меёбем. мегзарем ба панҷум мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz V124 ҳастае ки соли 1995 сол. краскаш бениҳоят алюминий зур фасон. дискачаҳои фасон, масъалаи чихолҳои дарунаш кожа, дидесен чихелай. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 53000 сомон мегам, бо муомила ҳам мекунад. бензин, газ, мотор 2, коробкаш механика. 124 кузов V124, мақсад номерошам 0124. нигоҳ кунед бачако. мотор 2 механика, рақамои 939 занг замаса кунед. мотор объёмни сечка мега, коробка объёмни сечка дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча тоза накардиян, қайди хелки задагӣ, пусидагӣ вареча нагуфтанд. дӯстон азиз, может быть мумкин надорад, чунки чизе ки боша мода меган, мо ҳамон хел шумо да чо мекунем, маълумотро мехонем. хулас нашоти мошин, рақамони 939 занг замаса кунед. номерои ма барои реклама кардан. агар дар шумо заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартираҳо боша, агар метавонед роиш кунед дар ватсапи мо, рақамои 931, телеграм, имо, ватсап. мо рекламаи фасонаш мекунем. албатта ки дар ютуб канал, тикток ва инстаграм аз шумо дастгирӣ аз души ҳамин я лайки бепул ва подписатсия, ҳамин я дастгирӣ бениҳоят бузург аз тарафи шумо мешавад. бародари азиз, мегзарем ба шашум мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz кузов 201 ҳастае ки кузов 201. тамошо кунед. солаш 1996 сол, айни ҳол дар Хурҷанди Бостонӣ қарор дорад. краскасия савдо мешавад бо нархи 40000 сомонӣ. дизелай, мотораш 2, коробкаш механика, краска сиёҳ, дискои фасон, баллонои зур задагӣ. харидори аниқ занг зана бо савдош мекунем. савдо дар назди мошин дар шаҳри Хурҷанд. хулас аввал муомила мекунем. нарха наво туғрӣ бигира. агар омада мошина аз пеш проверка кунен, маъқул боша ҳамин мерседеса омада бихарен. дӯстон, марамат бо худотон муомила кунен. нашоти алиш вариантҳо ҳече гуфтагӣ нестанд. хел ба нарх 40000 бо муомила камтар дорад. мегзарем ба ҳафтум мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz E-Class ҳастае ки бо нархи 100000 сомонӣ. 2008 сол. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 100000, бензини холӣ, мотор 7.5 автоматика. мошин американка мега. нозадай, 4 диска баллон, ҳамаш мақсад AMG. фонли мақсад расходаш 10-12 литр дар 100 километр. дискаҳои AMG, масъала антифриз нав алиш кардагӣ. беҳуда занг назанед, мошин беҳад тоза. иншоаллоҳ одаме ки мехараш раҳмат мега. ҳамаи намуди устода баре нишон битен. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. варианти алиширо мебинем. илтимос беҳуда занг назанед. мошинча қонуну қоида, ҳама тарафа фонли ҳама навороту хулас кор мекуна. тоза ба талаботи худ ҷавобгӯ ҳастай. 100000 бо муомила дорад. мегзарем ба ҳаштум мерседеси фурӯшӣ. боз як дона Mercedes Benz E-Class ҳастае ки солаш 2000 солай. дар шаҳри Душанбе 60000 сомонӣ. бензин, газ, мотор 2.3, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад мега. мотор 100%, коробка 100%, ходовои нав кардагӣ. кузов задагӣ, пусидагӣ надорад. краскаш тоза ҳак. 4 диска баллон нав, салон тоза. скамейка мақсад пеш, лифт дорад, люк дорад, тонировка ва ҳуҷҷатош тамом шудагие меган.
خلاص که معامله داره با کمتر سودا میکنیم. این خیلی به نرخ 60,000 با معامله هم داره. دوستان عزیز حتما لایک را بزنین، در کامنتر نایسین از کدام مارکای ماشین نوار کنیم. در کانال ما حاضی پادپیسات سکنین، زنگولاش وسه کنین، نوار را جا کنین. خیلی خطون احتیاط کنیم شما.